جورا امروز چند ماه؟ ها؟ بیستم؟ بیستمی 2018 ما ادda پیش نمون اینا خدیم وادی خطی اینا همجا برمادیم اومدیم خواهی ورتالیوت چیکم اینا سنگونده ایست است که با کلاپون هاشا ماشین وازیکوی وینی все вазикои хубан гуфтиам габзано ака девол ами набоша усунша мебини неки ами раша набоша да бо меброи мерай ами алафо набоша меброи мерай немҷа кадравои моҳан инаи тамераи хидди ина шухои ҳасан парто меган ура уҷаш ҳеҷ ҷои нахчир дора инеки у барфу уҷо гаштагистем ина ҷора води вахиёи мо иҷара тори алишерун меган че ина мардум ҳозир да ҳами каҳдраво ура задаисан алаф бениҳоят вазминай одама дида намешава қинай ина ҷура уна уҷа омехтан уҷа ғрако меган намҷа ғрако намта миёй шавгак тараш тарафи ҳазрати бирх инаиҷаш инаи тор бодравак ич хели свет шидбо свет шадига карди ҳамуҷонда ина води вахиёмо ина заминои алишерун мардак дравидастш хеле инҷаш деҳаи ҷурай давлаткамандир ҷурай инҷаш пихникдара меган ина пихникдара кони кимр кони ангишт торундаш хоб дараи севак ҷои исмати розӣ ҳафиз ҷалол хоб мажди дараи ҳайрон дараи саркорун миёнадеҳ итар пиштаи звай